Модар барои ҳама азиз аст, шахси ноёбу нотакрор. Ҳамеша ҳарф задам аз дили ҳама, аз эҳсоси ҳама ба модарони худ. Ибрози муҳаббати қалби ҳазорон нафарро ба модаронашонро кардам. Ва имрӯз фурсати он омад, ки аз фариштаи хонадони худам, аз буду набуди худам, аз нафасу ҳастии худам, аз модарам якам ҳарф занам. Якам қисса кунам аз он дунёе, ки саропо ӯ дард кашид, саропо занҷ кашид, саропо ғусса диду ҳама дошти худро фидои мукули фарзандонаш кард. Ман барои модари ҳама ҳарф задам, аммо имрӯз дар васфи модари худам оҷиз мондам, чун нест он калом, нест он ҳарфҳое, ки бузургии модарамро тасвир кунанд. Дар воқеъ нест чунин калом, нест. Модарҷон, сараввал фаромӯш накун, ки агар саҷда ба одам ҷоиз мебуд, пеши поят саҷда мекардам. Хеле ҳарфҳост, ки дар дили мост, вале иброзашон мушкил, аз он ҷумла муҳаббати қалбамонро. Имрӯз ҳарче ки дорам, ҳарче ки дорем, бо дуои шумо аст. Бидуни дуоятон мо ҳече, модар, ҳече. Ҳар субҳ дар намози бомдодӣ сараввал барои худат на, барои падару модари гузаштаат на, барои шифои беморият на, балки сараввал барои хушбахтиву саломатии мо фарзандонат дуо мекунӣ. Ҳар кадомро исмашро мегириву ба даргоҳи Худованд ду даст ба дуо бардошта, аз сидқ барои осонии мушкилии ҳар кадомамон дар алоҳидагӣ дуо мекунӣ. Ин аст исботи як бузургият, ки ҳеҷ гоҳ барои худат зиндагӣ накардӣ, модар. Пас чӣ гӯям, чӣ гӯем, ки гузаштаи пурдарду пураламат баъзан моро нороҳат мекунад, ки ӯ барои мо ҳама чиро кард, вале мо барояш чӣ кардем? Чӣ кардем, модар? Ҳар чие ки карда бошем, бозам кам аст назди тамоми заҳматҳои кашидаи шумо. Ин ҳама ҳеҷ аст, модар, ҳеҷ аст. Шабҳои бехобият, гирьяҳои пинҳоният, ҳам мардона рафтор карданат, ҳам модару ҳам падар буданат, рӯзҳои гуруснагӣ кашиданҳоят, аз кадома шурӯъ кунам? Аз хурдӣ пинҳони дуо мекардам, ки Худоҷон, агар бузург шудам, бароям имкон бидеҳ, то модарам ҳар чие ки мехоҳад, барояш бихарам, барояш бикунам, чун медидам ва медонистам, ки ҳеҷ гоҳ барои худат нахаридӣ, ҳеҷ гоҳ ба серӣ нахӯрдӣ, ҳеҷ гоҳ хоби роҳатро надидӣ ва ҳеҷ гоҳ саломативу худам нагуфтӣ. Ҳамеша фарзанд, фарзанд ва бозам фарзанд. Аз кадомаш ҳарф занам, модар, аз кадомаш? Шояд фикр кунӣ, он рӯзҳоро мо, ки хурд будем, дарк намекардем ва шоядам фаромӯшашон кардем, вале не, модар. Дар хотир дорам ҳамаашро. Ҷонсӯзтарин дарди дунё барои як инсон ашки модар аст. Ашкҳои пинҳониятро дар хотир дорам, агарчи хеле хурд будам, вале онҳоро пок мекардеву боз мардонавор бо зиндагӣ мубориза мебурдӣ. Хеле ҷуръату ғайрати мардона дошти, модар, ки онро на ҳар мард дошт. Ин мардонагият ифтихори имрӯзаи мо аст, ки мо чунин модар доштем. Ҳамеша ҳама таърифи шуморо мекард, ки бо вуҷуди зан буданаш номусу обурову танҳоияшро ба ҳеҷ чизи дунё нафурӯхту иваз накард. Модар, ёд дорӣ, ки он вақто аз оне ки хеле бо мо ҷиддӣ рафтор мекардеву намегузоштӣ муҳтоҷи дари касе бошем, чӣ қадар нороҳат мешудем, ки моро намегузорад ҷое равем гуфта. Вале ин ҳама ақли кӯдаке буд. Мо чизеро дарк намекардем, ки чаро модари мо чунин мекунад гуфта. Имрӯз ки бузург шудем, мегӯям: аҳсан, модарҷон, ба ин мардонагият, ба ин ҷуръатат, ба ин номусу ғайратат. Аҳсан, модар. Шукр, ки ман фарзанди чунин модарам. Шукр, ки модари ман намунаи хеле касҳо буду то имрӯз бо вуҷуди оддӣ буданаш хеле касҳо эҳтиромаш мекунанд. Шукр, модар. Аҳсан, модарҷон, аҳсан. Ту барои худат дунёе сохтӣ ва ҳамаи моро дар дохили он ҳифз кардӣ. Ҳамаи мо ба зинаҳое расидем, ки ифтихорат бошем, чун нахуст ту ифтихори мо будӣ. Модарҷон, ин рӯзи модарон бароят муборак бошад. Намехоҳам он ҳарфҳоеро бароят гӯям, ки барои ҳама гуфтаам. Бигзор, бигзор ҳарфҳову васфҳоям бароят нотакрор бошанд. Модар, ба чӣ ташбеҳат бидиҳам? Ба моҳ ё гул ё мармар ё хуршед? Вале на, ту фариштаӣ, ту ҳамонанде надорӣ, надорӣ, модар. Пас мегӯямат: модар, ту шӯҳрату шонамӣ, пораи ҷонамӣ, набзи замонамӣ, фахри ҷаҳонамӣ. Ин рӯзат муборак. Модар, ту ахтари моӣ, гавҳари моӣ, сарвари моӣ, ёвари моӣ. Ин рӯзат муборак. Ту рамзи баҳорӣ, зеби диёрӣ, сулҳшиорӣ, мӯъҷизакорӣ. Ин рӯзат муборак. Фариштаам, ҷонам, ҳастиву мамотам, буду набудам, ҳама касам, эй сарварам, пушту паноҳам, саҷдагоҳам. Ин рӯзи модар боду муборак.